Санаи 6 март қалби яке аз фарзандони баруманди диёр, яке аз шахсиятҳои баҳамагон азизу арҷманд, ходими навеёни ҷамъиятӣ, хоҷагидори номвар Абдусамад Шомирсаидов дар синни 78 солагӣ аз задан боз монд. марги беамон шахсеро аз байни мо буд, ки умри гаронмоя ва тамоми ҳастии худро ба хизмати халқу ватан ва ободонию пешрафти кишвар бахшида буданд. дар маросими видо, ки дар ҳавлии марҳум баргузор гардид, муовини раиси вилояти Суғд Зоҳидзода Даврони Абдуқодир, раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода, ходими навеёни давлатии Гулафзол Савридинова, раиси шӯрои собиқадорони шаҳр Содирхон Қосимӣ ва сарвари литсеи рақами 3 Абдураҳмон Шораҳматов баромад карда, аз хислатҳои ҳамида ва фазилатҳои неки инсонии шодравон Абдусамад Шомирсаидов ёдовар гаштанд. аз номи аҳли оила фарзанди марҳум Рустамҷон Шомирсаидов ба ҳамаи иштирокдорони маърака изҳори сипосмандӣ намуд. равоншод Абдусамад Шомирсаидов 14 январи соли 1944 дар ҷамоати деҳоти Ворухи шаҳри Исфара дар оилаи коргар таваллуд шуданд. соли 1975 институти хоҷагии қишлоқ, ҳозира донишгоҳи аграрии Тоҷикистон ба номи Шириншоҳ Шоҳтемурро бо ихтисоси муҳандис-технолог хатм намуданд. фаъолияти корияшон аз соли 1960 ба ҳайси хаткашони колхози Правда оғоз гардида, аз соли 1967 то соли 1969 ҳамчун раиси комитети коргарии совхозтехникуми ноҳияи Масчоҳ, аз соли 1969 то соли 1971 инженери гостехнадзори хоҷагии қишлоқи шаҳри Исфара, аз соли 1971 то соли 1975 инструктори шӯъбаи хоҷагии қишлоқи комитети партиявии шаҳри Исфара, аз соли 1975 то соли 1979 директори иттиҳодияи бурдоқипарварии моли шохдори ба номи 50-солагии Тоҷикистон, аз соли 1979 то соли 1987 раиси правлени колхози Правдаи ноҳияи Исфара, аз соли 1987 то соли 1988 ҷонишини раиси комитети агросаноатии вилояти Ленинобод, аз соли 1988 то соли 1990 директори генералии иттиҳодияи таъминоти техникии хоҷагии қишлоқи вилояти Ленинобод, аз соли 1990 то соли 1993 директори заводи равғанбарории шаҳри Исфара, аз соли 1993 то соли 2000 раиси колхози Правдаи шаҳри Исфара ва аз соли 2000 то соли 2013 ҳамчун раиси хоҷагии оби шаҳри Исфара адои вазифа намуданд. аз соли 1975 то соли 1982 депутати Совети шаҳрӣ, аз соли 1982 то соли 1995 депутати Совети вилоятӣ ва аз соли 1995 намояндаи мардумӣ дар Маҷлиси олӣ интихоб гардиданд. барои дастовардҳои шоён ва саҳми назаррасашон дар рушди соҳаи кишоварзӣ бо ордени дӯстии халқҳо, медалҳо, унвони корманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорнома ва дигар мукофотҳои арзишманди соҳавӣ сарфароз гардонида шуданд. марҳум Абдусамад Шомирсаидов на танҳо фидоии корҳои ҷамъиятиву сиёсӣ, балки падари ғамхор ва роҳнамои беҳтарини ҳаёт барои фарзандону шогирдон маҳсуб меёфтанд. фарзандони худро дар рӯҳии меҳнатдӯстӣ, садоқат ба ватан ва ахлоқу одоби ҳамида тарбия намуданд, ки ҳар яке аз онҳо имрӯз дар соҳаҳои гуногун барои пешрафти Тоҷикистон ва ободонии он талош доранд. мафсуф даҳҳо нафар мутахассисони ҷавони соҳаро тарбия намуданд, ки имрӯз давомдиҳандаи кори ин марди асилу меҳанпараст мебошанд. хизматҳои шоистаю шоёни ба манфиати миллату давлат анҷомдодаи фарзанди содиқи ватан Абдусамад Шомирсаидов ҳеҷ гоҳ аз ёду хотири халқ фаромӯш нахоҳад шуд. дар ин лаҳзаҳои ниҳоят вазнин аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ба аҳли оила, ҳамкорону дӯстон, фарзандон, хешутабор ва пайвандонашон ҳамдардии амиқ баён менамоем. боварӣ дорем, ки зиндагиномаи ин фарзанди баруманди диёр барои наслҳои имрӯзу фардо дарси меҳнатдӯстиву меҳанпарастӣ ва садоқат ба ватан хоҳад буд.